бори аввал дар синни 5 ё 6 сола будам. Ба мо модарам ҳамин хӯрокҳои миллие ки анъанавӣ аз байн наравад гуфта ба ҳамаи фарзандон нишон медиҳад ки қурутоби миллиро чӣ хел тайёр мекунанд. ман Очилдиева Саида, омӯзгори муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 20 ноҳияи Хӯросон, ҷамоати деҳоти Қизилқалъа. Мо имрӯз таоми миллии анъанавии қурутоб бо ғулингро тайёр мекунем. вақте ки қурутоб бо ғулинг мегӯем, тавре қурутоб бо ғулингро истифода мебарем ки дар муддати 15 ё 20 минут дар алови паст ғулингро ҷӯшонида дар табақча ё косае ки алоҳида вайро мегирем. барои ғулингро аз донааш ҷудо кардан дар вақти қурутоб бо ғулинг мо душворӣ накашем. мо шурӯъ мекунем ба фатиро реза кардан. мо фатиро майда карда реза мекунем ки дар рафти истифода бурдани қурутоб пораи нон калон набошаду майда шавад. бори аввал дар синни 5 ё 6 сола будам. ба мо модарам ҳамин хӯрокҳое ки миллие ки анъанавӣ аз байн наравад гуфта ба ҳамаи фарзандон нишон медиҳад ки қурутоби миллиро чӣ хел тайёр мекунанд, аз кадом маҳсулотҳо тайёр мекунанд ва ягон душвор нест қурутоби бо ғулингро тайёр кардан. мо қурутоби бо ғулингро дар муддати ним соат тайёр карда метавонем. мо қурутоби бо ғулингро тайёр карданӣ шудем. аввал як карсон мегирему карсонро назар мекунем, сипас орд гирифта мебезем дар карсон, балои сурфа оварда бо обу намаку равған мо хамир мешурем дар танур бо алови баланди ки нони норасид мегӯянд фатири варақ ё ки қурутоб бо нон намешавад. бо фатире ки дар танур мепазем, ё қаламафатир бошад ё фатири равғанӣ бошад. ҳамин хел майда бояд реза кунем ки пораи нон калон намонад ё ки реза нокарда намонад. мо фатирро реза карда тайёр кардем. дуюм қист мо чакаро об мекунем. вақте ки чакаро об кардем, пиёз реза мекунем. шумо бреда дастотон шушта биёда, инам ғулингоро чӣ кунем? тақсим дута. мо ҳамаи маҳсулотҳоро реза карда шудем. чакаи об карда шударо дар болои фатири майда реза шуда мерезем. баъд аз он пиёзро дар болои чакаи об карда шуда мерезем ки ҳама ҷои фатир бояд пур аз чака бошад. болои чака пур аз пиёз. нами равғани доғ карда шидагиро ба болои пиёз мерезем то пиёзи мо бо равғани ҷӯш бирон шавад. акнун мо маҳсулотҳоро бо намак омехта карда ҳамаи онҳоро ба болои пиёз мерезем. мо гашни чӯкроби майда реза карда шударо ба болои қурутоб мепошем. мо дар инҷо қаранфури тезак ҳам дорем, истифода мебарем. ғулингҳоро дона дона ба болои қурутоб гузошта акнун қурутоби мо тайёр шуд. марҳамат.